салом алайкум дӯстдорон ва ҳаводорони канали тавозуни ҳақиқат. бо хости худованд имрӯз якчанд хобҳое ки дар комментария навистагиа таъбир мекунем. сабр навиштан. салом алайкум ака. дар хоб нафари наздикат ба ту хона харад ва гӯяд ки ин хонаи нави шумост. чӣ таъбир дорад? илтимос. ҷавоб медодед: ман як зан аз шаҳри душанбе. алайкум салом апай азиз. хона дар хоб ба маънои занест ки шавҳари худро паноҳгоҳ медиҳад. нафаре ки дар хобаш аз хонаи хурд мебарояд, аз ташвишу изтироб раҳоӣ меёбад. агар нафаре дар хоб хонаи худро калонтар бубинад, давлату дороии худро афзун мегардонад. хонаи ношиносро дар ҷои бегона хоб дидан маънои онро дорад ки хонаи шахси чунин хобдида дар охират чунин хоҳад буд. хонаи шинос дар хоб ҳаёти осоишта аст. нафаре ки худро дар хонаи ошно мебинад, давлату дороияш ба андозаи ҳамон хона афзун мегардад. дидани хонаи вайрона аз нобуд гаштани молу мулки инсон дарак медиҳад, ки бо сабабҳои амалҳои нодурусти инсон сар мезанад. андозаи хонаи ошноеро дар хоб аз буданаш бештар дидан маънои афзун гаштани давлат аст. худро дар хонаи ношинос дидан хабари хуш шунидану аз беморӣ раҳо ёфтан аст. ба хона даромадану даро аз паси худ сахт пӯшидан маънои онро дорад ки аз содир намудани гуноҳ худдорӣ мекунӣ. дар хоб хона сохтан нишонаи нек аст. хонаро шикастан бо бадӣ рӯбарӯ шудан ва беинсофӣ аст. нафаре ки дар хобаш ба хонаи шиноси худ медарояд, аз сиру асрори ӯ бохабар мегардад. нафаре ки дар хобаш хона мехарад ё ба ӯ хона тӯҳфа мекунанд, ба сафари роҳи дур мебарояд. ин аз хоби ту, апаи азиз. универсал нависондан. дар хоб дидам намоз хондам. таъбираш чӣ бошад? шахсе ки дар хобаш намоз мехонад, имонаш қавӣ асту суннатҳоро риоя намуда аз гуноҳ дур аст ва ба муҳаббати Аллоҳ мушарраф гаштааст. нафаре ки рӯ ба қибла намоз гузошта саҷдаҳоро дуруст ба анҷом мерасонад, дуову таваллояш ба даргоҳи Аллоҳи бузург қабул мегардад. шахсе ки дар хобаш намозро бо нуқс мегузорад, имонаш ҳамон андоза кам мегардад. дар хобе ки намоз дар масҷид гузорида мешавад, ба шахси хобдида осоиштагӣ ва хушҳолии зиндагӣ ато мекунад. дар хоб намози панҷвақта гузоридан маънои онро дорад ки шахси хобдида ба сафари шавқовар баромада дар зиндагӣ ба некию эҳсон мерасад. ин аз хоби ту, бародари азиз. видеои рӯза дар ҳамиҷа ба анҷом мерасад. хобе диден дар комментария бинависен. ҳатман мо дер ё зуд ҷавоб медиҳем. худо нигаҳбон.